анҷумани миллии шахсони имконияташ маҳдуд ки ин сол нахустин бор дар ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад, асос такя ба соли ҷавонон ки бевосита аз ҷониби роҳбари давлат эълон шудааст ва ин як фаъолияте ки бевосита ҳаракати ташкилотҳои маъюбони ҷумҳурии тоҷикистон хостанд дар ин сол ташкил кунанд ва ин бевосита бо ташаббуси ҳам сохторҳои давлатӣ ва ҳам сохторҳои байналмилалӣ умуман шарикони рушд дар амал татбиқ шуда истодааст. Мо мақсад аз ин анҷуман чиз боз як бор дига нишон доданд ки дар ҷомеаи имрӯзаи мо шахсони имконияташ маҳдуд зиндагӣ мекунанд, ки узви ҷудонашавандаи ҷомеа ҳастанд ва ҳаққу ҳуқуқе доранд, ки онҳо аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон кафолат дода мешаванд бевосита дар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва қонунҳо таҷассум гаштааст. ва мо бовари комил дорем, ки баъд аз ин анҷуман албатта таваҷҷӯҳ оиди он масъалаҳое ки мо пешниҳод мекунем, яъне на фақат дар шахсе ки маъюбият дорад, шахси бемор, шахси бечора, шахсе ки ба ӯ доим кӯмаки моддию озуқаворӣ ташкил кардан дорад, балки ино ҷавононе ҳастанд, ки метавонанд ҳамчун сармояи меҳнатӣ ва як воситае ки дар оянда дар рушду нумӯи ватани азизи мо саҳми худро гузоранд. Агар диди ҷомеаву давлат нисбати мо маъюбон ҳамин гуна бошад, ман боварӣ комил дорам, ки умуман фаъолияту он иқтидоре ки шахсони имконияташ маҳдуд доранд метавонанд ба фоида ба давлату ҳукумату ватани азизи мо истифода баранд. аксар мардуме ки аз тамоми минтақаҳои аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон инҷо ҷамъ шудаанд, ин маъюбони ҷавону фаъол мебошанд ва шумо бевосита дар ин ду рӯз дида метавонед, ки ба кадом имкониятҳо, ба кадом тавоногиҳо онҳо иқтидор доранд ва метавонанд нишон диҳанд. ва мо боварӣ комил дорем, ки ин анҷуман як қадаме мешавад, ки дар оянда шахсони имконияташ маҳдуд боз ҳам фаъолтар бошанду боз ҳам дар ҷомеа тавонанд саҳми худро гузоранд. ҳамон қонуну ҳамон имтиёзҳое ки ба мо ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муайян ҳаст, мутаассифона дар амал татбиқшавашон хеле суст аст. ва дуюм масъала агар гирем, яке аз мушкилиҳои асосие ки мо дорем, ки имконият намедиҳад, ки ҳамон имтиёзҳо дар амал татбиқ шаванд, ин он муҳити зисте, ки мо дар он зиндагӣ мекунем, яъне муҳити зисти дастрас. мо дида истодем, ки рӯз то рӯз ватани мо боз ҳам зебо ва зебта шуда истодааст. мо дида истодем, ки чӣ гуна сохтмонҳои васеъу калону боҳашамат шуда истоданд, роҳҳо таъмир шуда истоданд, аммо мутаассифона талаботи мо ба назар гирифта намешавад. тӯли 10 сол 15 соле ки мо кор карда истодем, ҳамон талаботҳои мо қисман ба назар гирифта мешаванд ва дар аксари ҳол як дастрасие мекунанд, ки гӯем ки кардем, аммо ӯ ба талаботи замонавию он дизайни универсалие ки мегӯянд мутаассифона ҷавобгӯ нест. ва мо баҳри амалӣ шудани ин кор бо сохторҳои давлатӣ, аз он ҷумла кумитаи меъморӣ ва сохтмон кор карда истодем. онҳо низ ин чизро дарк мекунанд, аммо ҳоло медонед шумо, ки асоси сохтмонро секторҳои хусусӣ мекунанд ва мутаассифона онҳо кӯшиш мекунанд, ки хароҷотҳоро аз ҳисоби мо гӯем камтар кунанд, ки ин албатта ба қонун мухолифат мекунад ва мо дар назар дорем, ки аз соли оянда агар ин масъалаҳо ба таври ҷиддӣ ҳалли худро наёбанд, мо маҷбур мешавем, ки ба сохторҳои мисли прокуратура ва дигар қудратӣ муроҷиат кунем, то ки назорат оиди қонуну ва дар амал татбиқи шудани онҳо бевосита аз ҷониби онҳо амалӣ гардад. тибқи омори давлатӣ наздики 150 000 шахси маъюбият дошта дар ҷумҳурии тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст, ки наздики 26 000 он кӯдакони маъюб ҳастанд, яъне то 18 сола ва наздики 2% аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ташкил мекунад. мутаассифона омори дақиқ шахсан ман надорам ва аз расонаҳо низ пайдо карда натонистам, лекин аз он аъзоҳое ки бевосита иттиҳодияи миллии маъюбони тоҷикистон дорад, ки на ҳама маъюбонро дар бар мегирад, танҳо аъзоёни ташкил наздики 40%-ошо занони маъюб ташкил мекунад. имрӯза конгресс ин як нишондоди он аст, ки имрӯз маъюбон на фақат як талабгори як чиз ҳастанд ва ин нишондоди он аст, ки имрӯз одамоне ки имрӯз маъюбият доранд
доранд, ҳунар доранд, як эҳтисос доранд ва мехоҳем бо ин нишон диҳем ки мо ҳам як аъзое ки ҷудонашавандаe аз ин ҷомеа, аз ин ҷамъият. Барои ҳамин ин конгресс боз нишон медиҳад ки мо чӣ тавр кор карда метавонем якҷоя барои ободӣ, барои пешравии одамоне ки имрӯз маҳбубият доранд. Дар ташкилоти ҷамъияти майбон шаҳри Душанбе имконият кор ва фаъолият карда истодам. айниҳол гӯё ки машғулияти ман ин рақси дунафара мебошад, комбо рақс. Дар ин конгресс мо масъалаҳои дастрасӣ, конвенсия ва ҳуқуқи майбонро мебардорем. ин якумаш дастнорас будани ҳар гуна биноҳо, таҷҳизотҳо. Масалан, на танҳо шахси дорои майбият истифода барандаи коляска, арбачаи майбӣ, балки модароне ки бо коляскаи бо кӯдаконашон мераванд ва онҳо пандусҳо нест, бардикҳои вазбин ҳаст, баланд, роҳравҳо нодуруст сохта истодаанд. дар ин ҷо камтар стереотипҳо ҳаст, фикру ақидаҳои шахсшуда ки мегӯянд шахси дорои майбият наметавонад кор кунад, наметавонад таҳсил кунад ва хушбахтона ҳозир дар ҳамаи мактабҳо таҳсили фарогиро пеш бурда истодаанд ва дар он ҷо кӯдакони дорои майбият таҳсил карда истодааст ва баъд аз хатми мактаби миёна ба донишгоҳҳо дохил шуда истодаанд. Аммо ба ҳар ҳол дар ноҳияҳои дурдаст дар шаҳр хеле вазъият хубтар аст, аммо дар шаҳру ноҳияҳои дуртар духтарон, махсусан бисёртар ба духтарон ин чиз вай дорад ки мисол писарон таҳсил мекунанд, озодона кор мекунанд, оиладор мешаванд, аммо ба духтарон ин мушкилтар аст, ҳам таҳсил кардан, ҳам кор кардан, ҳам оиладор шудан.